Ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷи ва мухлисои бачаи очкидор. Бардруи азиз апашко ама каса созен тенҷен саломатиотон хубай вақтотон хушай. Омаден сразу як дона лайки бепала баҷихен. Имрӯз 31 августи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 116 сомони 90 дирам. дар имрӯза видео бардруи азиз мошинҳои фурӯшӣ ҳастаи дар Тоҷикистон, дар Россия, хонаҳои арзон ҳастаи квартираҳои арзонам бисёр қабул кардагиам. Моз барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем бардруи азиз. Фақат шумо то охири видео раён бош кунед, тамошо кунед. Ва форатон ки мисол ай ҳами канал ягон рӯз мошин, хона ё квартираҳои арзон харен, дӯстони азиз ва вақт шуморо намегира, каналда подписатсия кунед ки ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Ана ака мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. хуб бардруи азиз мегзарем ба якум эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. Як мошина гап мезанем, баъд хона ва квартирада. Бардруи азиз Toyota Voxi будай, ана соли баромадаш 2010. 4WD айцуни азиз, сӯзишвориш бензин, мотораш D, коробкаш автомат D+ будай. Бардруи азиз ана 4 та балони нав задагӣ, 4 дискаш ҳам нав айцуни азиз, хадавоиш ҳам нав кардагӣ будиянд. ҳуҷҷатош як ана 6 ё 7 моҳи дига ҳуҷҷат дошта айцуни азиз. Ин мошин 4WD айцуни азиз, мақсад ҳамин 4WDш кам айда, хитон мисол мумкин буд касе ҳам хеле мошинаи кардагия медона. Ин мошини 4WDш камтар айцуни азиз, мақсад зур шайда. мошин як даст айцуни азиз, айни ҳол мошин қарор дорад дар Россия, Подмосковида, город Рузада. нархеш 850 000 рубл. ба суми сомонӣ чанд қамаша дар экран нависагиам. номерои телефонаш ҳаст, марҳамат касе харидоре занг бизанед. дар видеои пешна бисёри бардро гуфтабуданд ки ягон ҳавлии фурӯшии шаҳри Кӯлоб шавад монед. Марҳамат бардруи азиз, не як ҳавлии фурӯшӣ мо дароӣ кардан дар WhatsApp-мон мо рекламаш мекунем. Бардруи азиз бо диққат гӯш кунед. хуб, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғ да будай, пишти заправка. шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғ, пишти заправка. 5 сотиқ заминай, битони хона 10 ба 10 рехтаги айцуни азиз, дарани битоно пир кардагиай, овсвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом, ҳуҷҷатош созай. битони гирди ҳавлирам бардруи азиз рехтагӣ будай, як камаз ана санги майдаву калон оварда рехтагиай дарами ҳавли дӯстони азиз, мактаб, магазин, раҳи калон наздикай. дӯстони азиз, нархи ҳавлии фурӯшира 85 000 сомонӣ мега. марҳамат касе харидорен занг бизанед. бардруи азиз, чизе ки барои фурӯш дорен, якум комментария нигоҳ кунед, номерои ма ҳастай. Ина як бародар ана мошини хича видео кардагия ма дароӣ кард, гуфакаи Саудотеҷи рекламаш кард, гуфтам гап нест. бардруи азиз бо диққат гӯш кунед. Toyota Camry D айцуни азиз, бисёрат мумкинам хеле мошинҳаи кардагием, бисёрат медонем. Toyota Camry D мошинои зур айцуни азиз, соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин ва гази Евро 4 кор мекунад. бардруи азиз, бензини газ будай, мақсад ози газам арзон шудагия, метавонем ки бигирем, бурд мекунем. мотораш D4, коробкаш автомат суни азиз, печка кондисионераш кор мекунад, балонош 80%, хадавоиша нав кардагиян, ҳуҷҷатош як 7 ё 8 моҳи дига мондагия мегасоибаш, утилизатсия дорад суни азиз. мошин қарор доштаи дар шаҳри Боғтар, пешина Қурғонтепа, нархи мошин 75 000 сомонӣ. бардруи азиз, ин мошинда то любой ҷора гарантӣ гуфтагиай, мақсад ана касе бихара, доставка мекунанша. 75 000 сомон, номерои телефонаш аст, марҳамат занг бизанед.
бардруи азиз мегзарем ба 4 элони имрӯза. касе ки подписатсия кардагем бовар кунем бурд кардем. бардруи азиз, ина марҳамат як квартираи арзона гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ҷои зур айне ки рӯ ба рӯи магазини ана чорёрон. ана цуни азиз, рӯ ба рӯи магазини чорёрон, доми 6 этажа, як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 28 метри квадратия. цуни азиз, ремонти квартира миёна ҳеҷ хеле ана да сурат десен, овсует дора мега, документош 100%, мактаб садик наздик. цуни азиз, нархи квартирара 150 000 сомонӣ мега. нархи квартира цуни азиз 150 000 сомонӣ, бо касе харидор бошен арзон мешава. хеле нархи навора фақат дар ҳамин канали Саудо ТЖ бачаи ачкидор мебиненда бовар кунед. бардруи азиз, чӣ хеле хона, чӣ хеле квартира дар кора дар комментария бинависен. бардруи азиз, мегзарем ба як квартираи арзони дига, бо диққат гӯш кунем. бардруи азиз, и квартирарам ҷои зур дар цуни азиз, нархшам арзон гуфтесай, срочни сумшон дар кора. бардруи азиз, бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пешина Ленинский район. цуни азиз, тарафи фабрика. гӯш кардесен, ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи фабрика, доми 8 этажа. цуни азиз, духонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 65 квадратни метр будай. ремонти квартира цуни азиз, пад абой тайёр. цуни азиз, мешава ки бидрои зиндагӣ кунед. чӣ хеле ки видеоро тамошо кардесен, ҳуҷҷатош шартнома. цуни азиз, мактаб, коллеҷ, садик, раҳи калон наздик. бардруи азизам, ана срочни сумшон дар кораи соҳибхонада, нархи квартира 350 000 сомонӣ мега. 350 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешад дар экран нависагем, номерои телефону шонда, ватсапам дора. марҳамат цуни азиз, касе харидорен, занг бизанем, мегӯян ки номерои канали Саудо ТЖ гирифтам, бо барои нархш барои шуморо арзон мекунам. хуб, бардруи азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. касе тамошо кардесен, цуни азиз, барои пешравии мо як дона лайки бепала биҷиқен. бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. ана ҷои Ҳисора гуфтагӣ нест, фақат амисагия ки шаҳри Ҳисор. цуни азиз, якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 40 метри квадратия. цуни азиз, нархи квартира 310 000 сомонӣ будай. цуни азиз, 310 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳастай. марҳамат, касе харидор бошен, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, метавонен ки занг бизанен. бисёри бардруа пашко гуфтабуданд ки квартира монен ай шаҳри Бохтар. марҳамат, бардруи азиз, нагӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, нихи пушти қанодӣ гуфтагиед. цуни азиз, шаҳри Бохтар, нихи пушти қанодӣ. духонага квартира дар 10 этаж қарор дорад, 40 квадрат. цуни азиз, техпаспорт доштед. цуни азиз, ремонти квартира фасони хушӯ, ремонти аҷоибот. цуни азиз, ана нархи квартира 350 000 сомонӣ гуфтесай. 350 000 сомонӣ. касе харидорен, цуни азиз, номерои телефонуш аст. ана числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, метавонен ки занг бизанен. бардруи азиз, дар ёдтон биёрам ки шумо канали Саудо ТЖ бачаи ачкидорро тамошо кардесен. дар видеои пешина як комментарияро аҳамият додам, гуфтанд ки аз ноҳияи ёвон ягон квартира монен. марҳамат, бардруи азиз, нагӯш кунед. шуморо мисол дар ҳамин комментария бинависен ки мисол аз куҷо хона дар кора, квартира дар кора, мо ҳар як комментарияи шуморо мехонем. агар ҳеҷ чи дар кор набоша, просто бинависен ки беҳтарин видео Саудо ТЖ. хуб, бардруи азиз, мегзарем ба ана квартираи имрӯза. квартира дар ноҳияи ёвон, кӯчаи Кароматло Қурбон Дабудай, духонага 4 этаж, 55 квадрат. нархш 280 000 сомонӣ. цуни азиз, 280 000 сомонӣ. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест. касе харидорен, метавонен ки занг бизанед. хуб, бардруи азиз, апашкои баднавори ана мошин, хона ва квартираҳои имрӯза. чизе ки бардруи азиз, ана мо дароӣ кардан, ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта гуфтем. ана фикр мекунам ки хеле нархҳои соз буд. бардруи азиз, ака маъқул шид нашид, барои дастгирии мо, барои пешравии мо як дона лайки бепала биҷиқем ва касе мисол то охири видеоро тамошо кардем, ҳамин видеоро баҳо бимоненда. бардруи азиз, мисол баҳои ана 4-5 дар комментария бинависен.
ва дӯстони азиз нами рақамҳои майдаи рақамҳо имо ҳам дорем, ватсап ҳам дорем, чизе ки дорем реклама мисол модаро икнен. ва дар охири видео бардруи азиз видео додарака мемону шароитотон боша ягон сомонӣ ягон рубли ёрдамаш кине ки мисол як ҳафта пас 2 ҳафта пас касал мешидаи тамошо кинен далши. дӯстони азиз додараке дар навори десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будае аз 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шидае баъди сирх шидан сиёҳ шидае дигар илоҷиш нашидая дидан ки мисол почааш сиёҳ шидае почааш аз зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтагия барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.